ассалому алайкум мухлисони канали Саудутиҷи. Ҳама каса чӣ хелем бардуру созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай. Имрӯз намо бекорташ демам бардурое ки ана хонаҳои хушона дар мо роӣ кардам гуфтан ки реклама кинен. Бардуроз якаму нархҳои амвора гап мезанам тамошо кинен беҳтарин нархҳоай да. Ҳами сум дошта бошем боварӣ дорам ки ҳами видео ягон хона ё квартира мехарем. Барое ки нархҳои арзон шамастай хая камтара қимат шамастай хулоса. тамошо кинен ҳамаша мефаҳмен. аз куҷо замин хона квартира дар кораи дар комментариё ҳозир бинависен яке ман арзонтар ёфтам барои шуморо реклама мекунам. ва бародарҷоно касе ки хонаҳай мошинай мисол ягон говай молай чизе ки барои фурӯш дорем бардуро метавонем ки нами номерои десен ку нами 11 дада тариқи имо ватсап дар мо равон кунен. мо дар видеои оянда пешкаши харидоро мекунем. агар настрено соз боша амуя дона лайки бепала биҷиқен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. мерем ака устуста. бардурои азиз мегзарем аввал ба комментариёҳо оли бекортарем ку хиавали қагаб занем. нависа ки салом бародар ягон хонаи арзон ё ки замини арзон ай шаҳри панҷакем боша ёвен то 20 ё 25 ҳазор доллара мехарам. бардурои ина харидорае. номерои телефонаш ҳастае касе ки дорен зангиш бизанен хона ё заминтона бифурӯшен. ака алишер нависае салому алайкум Саудутиҷи. мо ҳар барноматона бесаброна интизорем. мо да замин дар кораи шаҳри бухтар то 80 000 сомона мехарам. не ки кае ки урусӣ қимат шава ба. ака алишер гап не зинда бошӣ саломат бошӣ. бардурои азизи ман ака навора сар кардем бо диққат хишру ака гӯш кунен. якм эълони имрӯзаи мо бардуро хонаи фурӯши заминаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе назди мошинбозор да. 6 сотиқ заминай бардуро хона деэтаҷа 4 дар хона дора таъторош калдор доштае. кухни баня дар дуруншай ремонтш миёна ову свет ҳаст ҳуҷат 100% гирди хона маҳкам дарвоза хушру часпондагиай ҳавлиш стяжка кардагиай бардуро бо берунда анҷомхона ошхона баняам дора. нарша чӣ хеле дар бар экран нависагим бардуро нархиш 350 000 сомон арзон мешава ё секомната квартира дар шаҳри Душанбеам боша алиш мекадай. номерои телефонаш ҳастай маълумоти бештара занг бизанен хонаи арзона бихарен. бардурои азиз мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. бовар ки сумешидози ҳами хонаро мехаридам да нархи зурай ба ҷои соз даеда. дӯстони азиз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кулоб қитъаи 4 тарафи Заринкӯҳ. 10 сотиқ заминда 3 дархона кардагиай 2 дархона қатъи калдорош ремонт дора мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ову светш ҳастай ҳуҷҷат 100% гирди хона маҳкам ай шаҳри Кулоб то хонара дисмараҳай бардуро бо ҳами хонаи десен бардуро пиштишда мисол 15 сотиқ замини кӯҳӣ дора мешавад ки ягон чӣ бикориш ё ягон говмолтабарӣ мисол ана бичаронида. нархша 160 000 сомон мега бо арзон мешава ё духонага квартира ай шаҳри Кулобам боша алиш мекадай. бисёр ҷои зур дай бардуро касе ки харидор бошен номерои телефонаш аст ина номерои поёнгишда имо ватсап дора занг бизанен. бародарҷонон ака мегзарем ба сеюм эълони имрӯза бо як хонаи фасони дига. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Сино назди бозори Балх да ҷои хуб да 6 сотиқ заминда 4 дархона қатъи мансараш кардагӣ ремонтш коробка ову свет ҳаст бо бардуро 2 дархонаи дига барои зиндагӣ кардан дорад бо дар бари ҳами хона ҳуҷҷатош 100% 55 000 долларш мега 620 000 сомон мешидай. агар як хонага мисол ай шаҳри Душанбе ё ноҳияи Рӯдакӣ боша болои сумам бита мешава гуфтагиай. мондагиша бардуро ба телефон хай гап мезанен касе харидор бошен номерои телефонаш аст занг бизанен мисол ё як хонага битен болои сумам битен мешава ё 620 000 сомон бихаренша.
бисёри бардорон ависабданд ки аз ноҳияи вахш ягон хонаи арзон монем. Бардори инам хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи вахш тарафи савхози вахш шуда будай 12 сотиқ заминда дар хона қатъи калидориш кардагӣ ба ният дар друншай ремонтиш миёна мешавад ки бидрои зиндагӣ кини ову свет ҳаст ҳуҷҷат 100% ошхона анҷомхона кладовка дора. нарша бардор ва хоҳарои азиз 120 000 сомон мега. касе харидори аниқ бошен арзон мешава. бисёр нархи хуб буда ине ки ҳамин пул мешид ҳози мехаридимаш нархи созае. ва дӯстони азиз дигар суратҳоша тамошо кунен ва аз куҷое ки хона замин квартира шумо дар корае дар комментария бинависен. ман арзонтар ёфтам барои шуморо реклама мекунам. ва дӯстони азиз агар аму лайка ҷиқидагӣ набошен аму як дона лайки бепла биҷиқен касе дар канали мо меҳмонен форатон ки видеои най мара якмин шида тамошо кунен ҳатман бояд чико кунен подписатсия кунен тамошо кунен видеоро далчи. дӯстони азиз квартираҳои арзон дар қариб омадесем да тамошо кунен оли квартираҳои арзон ам ҳастае. дӯстони азиз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи рӯдакӣ наздики мошинбозор назди роҳи калон бардро маршрути 41 мегузашта ба ҳами пешхона ана 6 сотиқ заминда 4 дархона кардагия обши ду дархонаш ремонт дорад ду дархонаи дигааш ремонт надоштае об светиш ҳастае ҳуҷҷат 100% гирди хона маҳкам дарвоза ҳам дора ҳамон ҳоҷатхона ҳам доштае бардро нарша 220 000 сомон мега арзон мешава ё ягон мошини соз ҳам боша болои сумам бита мешава гуфтагия бардро номерои телефонаш ҳастае не поёнгӣ номерашда имо ватсап ҳам дора касе харидори аниқ бошен занг бизанен агар ягон мошини соз ҳам боша болои сумам битен мешидае занг бизанен. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри варзо пеши гес дашти хорзор навистагия наздики бозори кушониён бозори султони кабирам бардро қараби ҳами хона овардагӣ бидиҳанд маршрути 26 ё 27 то хонара меравад 4 сотиқ заминда ду дархона кардагӣ хона бардро як этажа мешавад ки ду ё се этажаш кини ремонт дора мешавад ки бидрои зиндагӣ кини ову свет ҳаст чои 24 тона дора бардро болоша ана гараж кардагиян шифонер термос печкаи аловӣ стиральни машина ана дивани детский кухни гарнитур телевизори плоский хулоса ҳамаи чиро ҳами хонада мемондиян ҳуҷҷатош 100% гирди хона фундаментош рехтагия як тарафаш нарша 219 000 сомон мега арзон мешава бардро ана бемор доштиян касе харидор бошен бардро занг бизанен срочни пулшон дар кора хулоса маълумоти бештара метавонен ки ана занг бизанен бигирен дига маълумотоша. бачаёча хобуд набара квартираҳои арзон да гузаштем. бардори азизи квартираи десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат як хонага дар 3 этаж қарор дорад 23 квадратни метр кӯчаи хӯросон да будай шаҳри ваҳдат кӯчаи хӯросон касе ки ваҳдатен фаҳмиден ки ма гиҷоша гуфтесам домои пешинаи бардро хона ремонт кардагия соҳиби квартира мега ки хона дар ҳолати хуб мебошад дига маълумот навистагӣ нест. дӯстони азиз касе харидори аниқ бошен занг бизанен 150 000 сомон да бихаренаш 150 000 сомон мега бардро не ки бо ана арзон мекада касе харидори аниқ бошен не ки зангш бизанен. бисёри бардоро гуфтабуданд ки шаҳри хуҷанд ҳам квартира арзон монем бардори нами квартира десен қарор дорад дар шаҳри хуҷанд як хонага дар 9 этаж қарор дорад 42 квадратни метр домои пешина хонара нав ремонт кардагӣ бидиҳанд соҳиби квартира мега ки хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд 8 микрорайонда ана дар пеши ана литсеи президентӣ ҷойгир аст дута балкон доштаи дӯстони азиз ана лифт надора нархиш 150 000 сомон як хонага дар 9 этаж харидори аниқ занг бизанед. ана бардро бо мегзарем ба як квартираи фасони дига нархиш зурайне ки пул мешид мехаридемаш я ду каса квартира мепафтем ҷои хуб дайда. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри душанбе як хонага дар 4 этаж қарор дорад 32 квадратни метр райони фирдавсӣ гуфтага бардро тамом дом навастройка хонара нав ремонт кардагиян хонара би ремонт чоқи чихелаи гарини сум расход кардагия касе буша
наздики корвонае бардро бозори корвон навистагиай тамом дига маълумотош навистагӣ нест. нархиш 175 000 сомон. мумкин хай ягон сомон арзон кина. касе харидор бошед ай номи канали Саудутиҷӣ саломаш барасонед. хай бардрои бад охирон видео нами охири видео да мегум ана кам-кам чахчах кинем бо мегем накинем бикинем ҳайрон шудем да. хай дӯстони азиз касе ки то охири видеора қатима чахчах када тамошо каден чӣ бугум дар комментария рақами 5 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима чахчах када тамошо каден. хай ки як хел вақт настрени боша кам-кам шӯхиам мекунем ки шумо камеам боша роҳат кунед да ай шӯхиёи мо. дӯстони азиз аз куҷое ки мисол хона намондум ё квартира намондум ё замин дар кораи шумо дар комментария бинависед. агар ман арзонтар ёфтам ё ки мада арзонтар роӣ кардам ман барои шуморо аниқ реклама мекунам да. ин канали мо бардро ами сохта шудагӣ барои ами заминҳои арзон, хонаҳои арзон, квартираҳои арзон ва кам-кам ами гов мол харам реклама мекунем да. хай бардро ами хела ҳаёт ами зиндагӣ ами каручи бе реклама рӯзи мо намегзара да. дӯстони азиз ами адона лайкира биҷхен касе меҳмонен подписатсия кунен. ола як хел подписатсия кардагӣ нестем бардро баъд як хел вақт 6 моҳ мегзара ку ам хонада занг мезанед номерош куштагӣ ба мара занг мезанед мега ака чӣ ба номерои куштагӣ ай хай ку 6 моҳ шиду хонара мефуша мерава дига места нигоҳ када. бароям бардоаҷоно форатон ки ҳамин видеои мара мисол ҳамин ва видеора партон ку сразу шумо бохабар бошем. бароям бардрои нами поёнда кнопкаи подписатсия онамора биҷиқен наму зангулае ку намора бологиш тамонен тамом нами хакор кунен тамом лайк биҷиқен касе мемонен подписатсия кунен ва дар комментария агар хона мисол накофтиса бошен аз куҷо хона дар кора агар нанависен ку просто бинависен ки беҳтарин видеои нами дастгирӣ кунен тамом. ва бисёри бад гап задем неки то видеои анда бардро худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланд бошен, хонаобод бошен, дасти кама набинен. бардро хай.